салому дуруди бепоён ба тамоми тамошобинони канали Ҳамнаво. имрӯз як қиссае дорем ки дар ҳақиқат ғамгиновар аст. аз шабакаҳои иҷтимоӣ аз тарафи акаи Ҷамолиддин Фахриддин навиштааст. бисёр қиссаи ғамгиновар аст ва мехоҳам бо диққат шида гӯш кунед. вақте падар писарро дар хок мемонад. рӯзи 1 июн як хешамон дар шоҳроҳи Қурғонтепа душанбе ки ба муҳоҷирати меҳнатӣ ба Русия сафар дошт, ба садама дучор мешавад. ҳангоми ба беморхонаи марказии шаҳри Бохтар интиқол додан, бо вуҷуди он ки вуҷудаш пур аз дард аст, аз табибону милисаҳо хоҳиш мекунанд то ба падараш телефон кунанд. падар ки чанд лаҳза пеш писарро барои рафтан ба муҳоҷират дуо дода буд, ҳеҷ тасаввур намекард чунин ҳодиса ба сари ҷигарбандаш омадааст ва бо ҳазорон фикру хаёл ба тарафи беморхонаи вилояти Хатлон беш аз 3 соат роҳ аст ҳаракат мекунад. аснои сафар дилаш тоқат наоварда аз як дӯсташ хоҳиш менамояд ки ба назди писараш рафта то садои фарзандашро фаҳмад. бо як тамоси кӯтоҳ писар ба садои пасту пур аз дард ба падар мегӯяд: созам дадаҷон, фақат биёед. ҳангоми расидан ба беморхона падару писар чанд лаҳза бо ҳам суҳбат мекунанд. баъди муайян шудани ташхис модар ҳам ба беморхона мерасад, вале бидуни суҳбат ҳамдигарро бо чашмони пур аз гуфтор ва навозишвор назар мекунанд. сипас соатҳо тахминан 4 бегоҳ фарзандро аз падару модар ҷудо карда ба утоқи ҷарроҳӣ мебаранд. ҳамаи хешовандон аз шом то саҳар интизори ба ҳуш омадани Фирӯзҷон мемонанд. субҳи 2 июн духтур ба назди хонавода меояду мегӯяд: худатонро ба даст гиред, зеро писаратон ба хоби абад рафт. Фирӯзҷон ки ягона писар дар хонадон буд ва ба тозагӣ аниқтараш 5 моҳ пеш издивоҷ карда буд. пеш аз сафар модараш хело пофишорӣ мекунад ки ба муҳоҷират наравад, вале мегӯяд: очаҷон, як кор дорам, ҳамонро буд кардан лозим. биём дигар намеравам, аммо чӣ илоҷ ки банда нақшаи дигар дораду худо чизи дигар мехоҳад. фирӯзҷон пеш аз сафар анқариб ба ҳамаи хешовандону наздикон хайрбод мегӯяд, вале намедонист ки то абад хайрухуш мекунад. модараш ба ягона хоҳараш бо 100 фиғон шаҳписари 25-солаам гуфтаву мегиристанд. падар ҳангоми ба хок супоридани шоҳписараш охир он видоъро дар даруни қабр карду гуфт: фикр мекардам ту маро ба хок месупорӣ бачам. ва аз хубиҳои писараш ёдовар шуд ки сағираро 100 гап мегуфтам, дам намезад, механдиду сарша хам карда мерафт. ин гуфту чашмонаш пур аз об шуд. ҳангоми бозгашт модараш мегиристу мегуфт: соҳиби чандин бача шавед, то мисли ман хонатон холӣ намонад. худо касеро ба фарзандаш имтиҳон накунад ва ба онҳо сабр диҳад. рӯҳат шод бод Фирӯзҷони азиз. ором бихоб.